ғуфрон Атахонов роҳбари ташкилоти ҷамъиятии иттифоқи барқароркунандагони сохти конститутсионии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ба зимма дорад ки он аз соли 2016 ҷониб фаъолият бурда ҳуқуқу манфиатҳои аъзоёни оилаҳои шаҳидон, маъюбон ва иштирокчиёни сохти конститутсиониро ҳимоя мекунад. ҳоло ташкилот тасмим гирифтааст ки ба хотири шаҳидони номвари ноҳия ки ҷони худро дар роҳи ҳимояи ватан нисор карданд дар ин мавзеъ лавҳа муҷассамаеро бунёд кунад. муҷассама ин барои рӯҳбаландии аъзоҳои оилаҳои шаҳидони сохти конститутсионӣ, иштирокчиҳои сохти конститутсионӣ, маъюбони сохти конститутсионӣ ки барои барқароркунии сохти конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 91, 92, 93 беамон мубориза бурданд. ҳамон вақтиҳои вазбин буд, шароит набуд Тоҷикистон ба душанбе ҳама ҷанг буд. аз ҳамин вилояти Суғд собиқ вилояти Ленобод буд. аз ҳама шӯъбаи корҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда буданд барои бехатарӣ таъмин карданд. ба гуфти ғуфрон Атахонов дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳоло 452 нафар иштирокчиёни барқароркунии сохти конститутсионӣ, 14 оилаҳои шаҳидон ва 12 нафар маъюбон умр ба сар бурда, ҳамаи онҳо аз ҷониби аъзоёни ташкилот мунтазам айёдат карда шуда ба онҳо кӯмаки моддиву молӣ расонида мешавад. шоири ваҳдатсаро Мирзо Аҳмади Ҷӯрезод дар шаҳри Бӯстон зиндагӣ мекунад ва имрӯз ба синни мубораки 93 қадам ниҳод. ин марди рӯзгордида тамоми умрашро ба хизмати халқу ватан, ободии диёр бахшидааст. ду писараш Маъруф ва Мазбутҷон ки ҳарду дар мақомоти қудратӣ адои вазифа мекарданд, баҳри ҳимояи ватан ҷони худро нисор карда, ҳарду бо медали ҷасорат қадрдонӣ шуданд. 1996 моҳи июнанда якум постанда буд. Якум яъне ҷанги қабул кард соати 4 шаб. ҳаминҷа қаҳрамонон ҳалок шуд. ҳозир уведӣ хабар мегирам мана ҳурмат мунанд. Раҷаббой Аҳмадзода хабар мегиранд, ҳурмат мунанд. ҳама раисо, ҳама муаллимо ҳурмат мунанд. китобам мана ин даҳум китобам. мана ҳамин китоб ба шарофат мана ҳамин дастгирӣ ҳамино ки ғуфронҷон Атахонов кати ин ба чоп расид. ман касал шуда мондам. ино давиданд. ҳозир ин дастраси халқ шуд нашдакор. ҳар як хонадон ба даркор ин китоб. Мирзо Аҳмади Ҷӯрезод муаллифи 10 китоб буда ҳар як фикрашро бо шеър баён мекунад. чун ӯ низ аз оилаи шаҳидони барқароркунандагони сохти конститутсионӣ маҳсуб меёбад, аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятӣ ва дигар масъулини мақомот айёдат гардида аз таваҷҷӯҳу дастгирии ҳукумати мамлакат бархӯрдор аст. кушода шудани нуқтаи хайриявӣ бо номи шаҳидони сохти конститутсиониро ҷонибдорӣ мекунад. ғайрат кара терминал кушодан. терминал барои яъне дастгирӣ кардани шаҳидони барқароркунандаи сохти конститутсионӣ кушодан. ин кор беҳтарин ин қадам беҳтарин ҳимоя кардани яъне камбағалон, беҳтарин ҳамин бесаробон мондагон, беҳтарин ҳамин шаҳидони модару падару додару манамана падарман. ҳар як нафари хоҳишманд метавонад дар ин амали хайр саҳми худро гузорад. дар терминалҳои маблағқабулкунак нуқтаи хайриявӣ бо номи шаҳидони сохти конститутсионӣ кушода шудааст. шумо метавонед рақами телефони худро чинда маблағро гузаронед. маблағҳои ҷамъшуда ба дастгирии аъзоёни оилаҳои шаҳидон, маъюбон ва иштирокчиёни барқароркунии сохти конститутсионӣ ва барои бунёди лавҳа муҷассамаи шаҳидони сохти конститутсионии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров равона карда мешавад. ҳамин терминал нуқтаи хайриявӣ кушодагӣ агар мана кори хайру савоб мерам гӯн агар ҳамин нуқтаи хайриявӣ агар вай кунен агар чӣ мегӯяд дастгирӣ кунен агар ҳамун маблағи партофтигоҳшон суратҳисоби мо мебиёд. суратҳисоби мо биёд агар мо аз суратҳисоби мо гиром барои ҳамаҳо сарф мекунем. ин дастгирии аҳолии ҷумҳурӣ мешавад барои кӯмак ба оилаҳои шаҳидону ҳам бунёди лавҳа муҷассама. Рамзия Ҷӯраева, Равшан Тоҳиров, Азия.